салом дӯстон, ҳамаи шуморо дар канали худ хайрамақдам мегӯям. имрӯз як хабари гарм аз ҷаҳони футбол дорем. Марко Ройс ба Лос Анҷелес Гэлакси мегузарад. Шартнома то охири соли 2025 бо имконияти дароз кардан аст. Инсайдери машҳур Фабрицио Романо хабар медиҳад ки нимҳимоятгаре ки Боруссия Дормундро ҳамчун агенти озод тарк кардааст, дар МЛС фаъолияти худро давом медиҳад. Дар рӯзҳои наздик Ройс ба ИМЕА парвоз мекунад барои гузарондани ташхиси тиббӣ ва имзои ҳуҷҷатҳо. Фаромӯш накунед ки ба канали мо обуна шавед, лайк гузоред ва интизори хабарҳои нави футбол бошед. Дар ин маврид суперҷоми Англия то рафт наздиктар мешавад. Манчестер Сити бар зидди Манчестер Юнайтед. Барои дастаи Тенхаг тайёршавӣ пеш аз мавсими беҳтарин набуд. Ҳамин тавр мо ба Сити афзалият медиҳем ки прогнози мо ғалабаи Манчестер Сити ва боз тотал болши 2.5 дар Бозии. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x кунед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо бонус тайёр кардем бо промокоди AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ҳамаи ссилкаҳои зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Дар ҷавонбинии футбол боз як хабари нави трансферӣ пайдо шуд ва ин дафъа дар маркази таваҷҷӯҳ вингери бразилӣ Антони аз Манчестер Юнайтед қарор гирифтааст. Клуби саудии Ал-Наср ба ин бозингари 24-сола таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст ва ӯро ҳадафи асосии худ барои равзанаи трансферии тобистона мебинад. мувофиқи иттилои хабарнигори футбол инсайдер Пит Орурка, Ал-Наср пас аз нокомии музокирот бо Барселона дар бораи Рафиня таваҷҷӯҳашро ба Антони равона кардааст. Барои Ал-Наср бастани созишнома то 31 август афзалият дорад ва клуб омода аст ки барои ин ҳамаи чораҳоро андешад. Аз тарафи дигар Манчестер Юнайтед зид нест ки бо бозингар ҷудо шавад ки ин ба онҳо имкон медиҳад ки маблағҳои гирифташударо барои тақвияи ҳамлаи худ пеш аз мавсими нав сармоягузорӣ кунанд. Гузашта аз ин клуб омода аст ки варианти иҷораи Антониро баррасӣ кунад ба шарте ки клуби нав маоши ӯро ки 100 000 фунт дар як ҳафта аст пардохт намояд. Антони соли 2022 аз Аякс ба Манчестер Юнайтед бо маблағи 82 миллион фунт гузашт ва шартномаи ӯ бо клуби англисӣ то соли 2027 амал мекунад. Аммо сарфи назар аз интизориёти баланд мавсими гузашта барои бозингари бразилӣ чандон муваффақ набуд. Дар 29 бозии Премер-лигаи Англия ӯ танҳо як гол зад ва як паси голӣ дод. Барои Ал-Наср имзои Антони метавонад қадами муҳиме дар роҳи тақвияти даста ва расидан ба баландии нав шавад. Клуби саудӣ фаъолона барои ҷалби истеъдодҳои байналмилалӣ кор мекунад ва Антони бешубҳа потенсиали табдил шудан ба бозингари калидӣ дар ҳаёти онҳо дорад. Аз тарафи дигар барои худи Антони ин метавонад шанси нав барои аз нав оғоз кардани карьера ва нишон додани худ дар чемпионати нав бошад. Дар ҳафтаҳои наздик моро хабарҳои зиёде ва рӯйдодҳои ҷолиб интизоранд ки бо ин трансфер пайвастанд. Мухлисони футбол дар саросари ҷаҳон таҳолоти вазъиятро пайгирӣ мекунанд ва умедворанд ки Антони метавонад потенсиали худро нишон диҳад ва лаҳзаҳои нави дурахшон дар майдон падид орад. Париж Сен-Жермен ҳамеша кӯшиш мекунад ки дастаи худро бо беҳтарин бозингарон аз тамоми ҷаҳон пурзур кунад. Дар ҳафтаҳои охир клуб фаъолона имконияти харидани Ҷейден Санчо вингери истеъдоднок аз Манчестер Юнайтедро баррасӣ мекунад. Тибқи иттилои Sky Sport музокирот байни клубҳо аллакай оғоз шудааст ва тарафҳо шартҳои имконпазири созишномаро муҳокима мекунанд. ҷолиб аст ки худи Санчо зид нест ки ба ПСЖ гузарад ва бо ӯ созиш кардан мушкил нахоҳад буд. Ҷейден Санчо бозингарест ки маҷмӯи нодири малакаҳо дорад, аз ҷумла суръат, дриблинг ва қобилияти эҷоди лаҳзаҳои голзанӣ. арзиши тахминии ӯ 40 миллион фунт аст ки ӯро як варианти дастрас барои парижиён мекунад. муҳим аст ки қайд шавад ки дар нимсолаи дуюми мавсими гузашта ӯ дар Бундеслига 14 бозӣ барои Боруссия Дормунд гузаронида 2 гол задааст. агар ин омори на он қадар ҷолиб бошад ҳам потенсиал ва истеъдоди ӯ шубҳа надорад. ПСЖ бешубҳа ба бозингари мисли Санчо ниёз дорад. даста ҳамеша бо зарурати навсозӣ ва пурзур кардани ҳаёти худ рӯбарӯ мешавад то ҳам дар Лигаи 1 ва ҳам дар Лигаи Чемпионҳо рақобатпазир боқӣ монад. харидани Санчо метавонад як қадами муҳим дар роҳи расидан ба ин ҳадафҳо шавад, аммо бояд қайд кард ки Манчестер Юнайтед низ манфиатҳои худро дорад. дар диққати онҳо бозингаре ҳаст ки метавонад унсури калидии дастаи онҳо шавад. Мануэл Угарте ки бо малакаҳо ва потенсиали барҷастаи худ хос аст, низ хоҳиши пайвастан ба девғои сурх нишон дод. бо назардошти ин чаро имконияти ивазшавиро баррасӣ накунем.
иваз кардани Санчо бо Угарте метавонад барои ҳардуи тараф муфид бошад. ПСЖ як вингери истеъдоднокро мегирад ки метавонад ба хатти ҳуҷумии онҳо қувваи нав диҳад ва Манчестер Юнайтед як бозингари ояндадор ки нимҳимоятии онҳоро қавӣ мекунад. Ивазшавӣ метавонад амбитсияи ҳардуи клубро қонеъ кунад ва ба онҳо кӯмак расонад ки ба ҳадафҳои худ бирасанд. Бояд инчунин ба назар гирифт ки Ҷейден Санчо вазъияти кунунии худро дар Манчестер Юнайтед мефаҳмад. Бо вуҷуди изҳороти оммавӣ дар бораи баргаштани ӯ ба таҳти роҳбарии Эрик тен Хаг ӯ дарк мекунад ки вазъият метавонад дар ҳар лаҳза тағйир ёбад. Дар чунин шароит гузаштан ба ПСЖ метавонад ба ӯ имконият диҳад ки як боби нави карьераи худро оғоз кунад ва потенсиали худро пурра кушояд. Дар натиҷа иваз кардани Санчо бо Угарте метавонад як ҳалли муфид барои ҳамаи тарафҳо шавад. ПСЖ бозингареро мегирад ки метавонад қувваи ҳуҷумии онҳоро пурзур кунад. Манчестер Юнайтед нимҳимоятгари ояндадорро ва худашон бозингарон имконияти нишон додани худ дар дастҳои навро. Ин метавонад оғози муваффақиятҳои нав ва дастовардҳо барои ҳардуи клуб ва худи футболбозон бошад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. Клуби футболи Челси боз диққати ҷомеаи футболиро ҷалб кард. Бо Атлетико Мадрид барои хариди амалагари Само Омородион бо маблағи 35 миллион фунт зиёда аз 40 миллион евро созишнома баст. Шартномаи бозингар барои 7 сол баста мешавад ва дар рӯзои наздик ӯ аз муоинаи тиббӣ мегузарад. Гарчанде ки дигар клубҳо аз ҷумла Байер ба Омородион таваҷҷӯҳ доштанд, ӯ Челсиро ҳамчун марҳилаи нави касби худ интихоб кард. Аммо на ҳама мухлисон ин хабарро бо шодӣ қабул карданд. Баъзеҳо фикр мекунанд ки клуб иштибоҳ мекунад вақте ки бозингаре мехарад ки ба фикри онҳо дар Ла Лига натиҷаҳои назаррас нишон надодааст. Ҳангоми бозӣ барои Алавес дар иҷора ҳамагӣ 8 гол дар 34 бозӣ задааст. Онҳо бовар доранд ки Челси метавонист ин маблағро оқилонатар сарф кунанд, масалан барои хариди бозингари аллакай маъруф чун Алварес аз Манчестер Сити. Аммо фаромӯш набояд кард ки футбол на танҳо бозии омор ва натиҷаҳои ҷорӣ аст, ин ҳамчунин бозии потенсиал ва эътиқод ба оянда аст. Омородион амалагари ҷавон ва бо истеъдод аст ки метавонад дар дастаи нав рушд кунад ва дар оянда ба он фоида орад. Челси бо тавонои худ дар рушди истеъдодҳои ҷавон ва ҳамгироии онҳо ба дастаи асосии машҳур аст. Шояд ин трансфер оғози давраи нави муваффақиятҳо барои клуб шавад. Танқид ва шубҳаҳои мухлисон ҳамроҳи ҳар як қарори муҳим дар ҷаҳони варзиш аст. Вақт нишон медиҳад ки умеди роҳбарияти Челси ба Омородион то чӣ андоза дуруст аст. Дар ҳар сурат ин трансфер аллакай мавзӯи баҳс ва мунозираҳо шудааст ки танҳо таваҷҷӯҳи мардумро ба мавсими оянда гарм мекунад. Килиан Мбаппе дар клуби нави худ Реал Мадрид аввалин машқро гузаронд. Ҳамлагари фаронсавӣ ки ба тозагӣ ба ин клуби бузурги испанӣ пайваст бо дигар футболбозони даста вохӯр ва дар тӯлори варзишӣ вақти худро гузаронд то бо ҳамдастону мураббиёни нави худ шинос шавад. Мбаппе ки бо маҳорати баланд ва суръати худ машҳур аст, шодиву ҳаяҷони худро аз пайвастанаш ба Реал изҳор кард. Ӯ қайд кард ки ҳамеша орзу дошт дар ин клуб бозӣ кунад ва омодааст тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ диҳад то ба даста дар расидан ба баландии нав кӯмак кунад. Ҳамроҳ бо Мбаппе дигар бозингарони Реал ки ба тозагӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ барои дастаҳои худ иштирок кардан низ ба машқҳо баргаштанд. Дар байни онҳо футболбозони маъруф ба мисли Даниэл Карвахал, Ориент Чуамени, Ҷуд Беллингем, Эдуард Камавинга, Федерико Валверде ва Ферлан Менди ҳастанд. Ҳамаи онҳо низ ба машқҳои омодагӣ ба мавсими оянда пайваст шуданд. таваҷҷӯҳи махсус ба бозии наздик барои суперҷоми Аврупо дода мешавад ки 14 август дар Варшава баргузор мегардад. Реал Мадрид бо Аталанта рӯбарӯ мешавад ва ин бозӣ ваъда медиҳад ки ҷолиб ва пуршиддат хоҳад буд. Мухлисон бесаброна интизоранд ки чӣ гуна навомадагон ба мисли Мбаппе дар майдон худро нишон медиҳад ва саҳми худро дар муваффақияти даста мегузоранд. Мураббиёни Реал низ аз бозингарони нав умеди калон доранд. Онҳо итминон доранд ки бо кӯмаки онҳо даста метавонад мавқеи худро ҳам дар арсаи дохилӣ ва ҳам дар арсаи байналмилалӣ мустаҳкам кунад. Дар навбати худи футболбозон пур аз тасмим ва ҳаяҷон ҳастанд ки интизориҳоро бароварда ва дилҳои мухлисонро ба даст доранд. Ҳамин тавр оғози мавсими нави Реал ваъда медиҳад ки сермазмун ва ҷолиб хоҳад буд. Бо истеъдодҳои нав ва ҳайати пурқувватшуда даста омодааст ба мушкилиҳои нав ва дастовардҳои нав рӯбарӯ шавад. Мухлисон аз тамоми ҷаҳон ҳар як қадами дӯстдоштаҳои худро пайгирӣ хоҳанд кард. Умед ба пирӯзиҳои равшан ва лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда дар майдони футбол. Ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақтан Муҳаммад Гаиров.
хай бародарон дар паноҳи Аллоҳ.